Ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Имрӯз чӣ хеле ки мебинед берун ҳаво беҳад гирифтагӣ, ҳаво сери, ҳавоям хеле мебинад одам дилгир мешавад барои он ки офтоб нест, берун ҳама баргҳо рехтагӣ, умуман гирем зимистон уже гӯем. Ва дӯстони азиз, дар аввали ҳамин видео мехоҳам шуморо бо яке аз блогерон шинос намоям. Номи каналшон Зани пурҳунар мебошад. Дар ҳақиқат беҳад ҳунарҳои хуб доранд. Кору бори ин занда ман қоил ҳастам. Дӯстони азиз, ҳатман омада апамона дастгирӣ кунед, видеоҳошона тамошо. Ман боварӣ дорам ки дӯстони азиз ин хел видеоҳо ба шумо хеле писанд меоянд, барои он ки дар ютуб ҳозир ҳамин хел видеоҳоя тамошо мекунанд, ҳамин хел видеоҳо шавқовар ҳастанд. Апамон дар хонаи заминакӣ зиндагӣ мекунад. Ва чӣ хеле ки гуфтам дӯстони азиз, ман дар кору бори ин зан қоил ҳастам. ҳатман омада дастгирӣ кунед. Ссилкаи ин канал дар поёни видео мебошад, дар комментария ҳаста. ҳатман якбор меҳмон шавед. Ман бошад ҳозир каме аз видеоҳошона ба шумо нишон метиҳам. ай ҳамаи шумо хоҳиш дорам ки ҳамин канали маро дастгирӣ кунед, кадоме ки подписатсия накардаи подписатсия кунед, бо ба шиносотон тақсим кунед, ки ҳамин канали мо ҳам ҳазор шава, ютуба монетизатсия ютубам гӯён шава. хай мо ҳами зани хонашинам барои мегум ки камтар ҳами ай хидмда меҳнати хидам ай чӣ хидам кор кунам, майда гудакам дар хонаям, хами ҳар рӯз пухтан ҳастаем чи аст. ман гуфтам хай дига занҳо вори ба пеш брава, хай бо наворҳои нағз мешавад дастгирӣ кунед мора. раҳмат ба гапҳои хубтон, раҳмат ба комментариҳои нағз менависем ки дили мо гарм мешававу бо мо наворҳои нағз мекунем. инаҷа мо самбуса тайёр кардам. самбусам хайш ранги ҳами обични чӣ хел мепечонем, хел печондам. уҷаш нами хел хушро омадан самбусо ба каду ба гӯшт кардам. самбусои ба маззаи резонаки хушро омадан ба рӯғани яхӣ кардам. хай ҳамаи занҳо метавонанд. ман бароям хамира чиша чӣ накардам, чӣ хел печондана чиша гуфтам ҳамаи занҳо метавонанд. хай ҳами самбуса дар ҳамаи наворҳо аст. дӯстони азиз, дирӯз яке аз тамошобинон ман дар ватсап нависанд ки япа Нилуфар сурати ҳамин халаттона ва куртатона рой кунед. ман майлаш гуфтам, ман дастам банд буд ва фаромӯш кардам ки вай ки будан, кадом номеро будан кофтам наёфтам. барои ҳамин агар ки шумо тамошо дошта бошед мана нависед, ман ҳатман сураташа рой мекунам. ман сураташа гирифтам, баъд гуфтам вай кадом номер буд, чӣ буд, аёдам умуман буромадак. дӯстони азиз, ҳозир мо хонада, кӯдако ҳама хонада. очам ба телефон кардам, гуфтам биёед, гуфтан ҳаво безеб, намехоҳам рафтан, биё ҳамҷида шинам хубтараш. гуфтам ман гуфтам хай майлаш, маҷбур накардан шудам то ки биёянд. имрӯз дароз дӯстони азиз, ман ҳамин шарфбандӣ каси машғул ҳамин видео тамошо кардам ки чӣ хел тарзи шарф бастара, не ки ҳам мекунам намешавад хушрӯ, намеистад, бояд ки сӯзонаку заколкаву нивдимкаву ҳазор як чиз дар кор. анам хел дӯстони азиз, ман дирӯза коклетовая мондам ва ҳозир рафта пюре мекунам камтар. саҳар кати шавҳарам рафта харид карда омадан обед тайёр кардан дар кор, барои он ки соат аллакай 12 шудагӣ ҳастем. рафтем дӯстони азиз. дӯстони азиз, ман ҷида ман картошкаҳоя уже вай кардам, чӣ мегӯянд, ҷӯшондум. ҳозир талкушка кати вай мекунем, майдашон мекунем. ман аввал ҳечи намеандозам, аввал ҳами полнисти майдаш мекунам ки то ки хушрӯ вай шавад, бе камочки сиёҳуша бинад намемонад. чӣ мехоҳед? чиз пюре мехоҳӣ? ҳозир ман мана пюре тайёр кунам, якум ҳами шумо дар мекашем, кошки хрен шумо. дӯстони азиз, кӯдакоя гусел кардам ман, вай рафтан хони момош. сиёвуш дарс мерад, сиёвуш мегӯям, Нилуфар дарс мерад ва айқафои Нилуфар сиёвуш низ гирья ки манам мерам гуфта. баъд очам телефон кардам, гуфтам агар бекор боша гуфтам сиёвушам рой кунам. роиш кун, майлаш ҳамҷида қати ман мешинад. гуфта бовай сиёвушам рой кардам, худам тоқа мондам, гӯем намедонӣ ки яка чӣ кор кунӣ. хай ҳозир майдачида корома мекунам, тамом баъд ҳамин кати. азизам ҷа мо салмон кати шидем, салмон ҳолиам гуворада накушодам шаб. берун торик уже, худам тоқа, хонада шиштам, ам хел зиқ, дил намедонам ки чӣ кор кунам, ҳам хел ҳолатҳо мешавад.
нависен дӯстони азиз, ман боварӣ дорам ки бисёриҳо ҳозида ҳамон Россия кӯдакошон кати худошон тоқа умуман гӯем ва ҳамихел ҳолатҳо мешавад ки ман низ худам ҳамихел одам ҳастам ки масалан ҳар куҷо намерам умуман кӯча ҳатто вақтҳое мешавад ки ман як ҳафта умуман айдар берун намебурам кӯча вообще намебурам гӯё ки бо тем более яконҷо масалан инҷа бисёриҳо медонанд ки ман агар кеми бурам кӯча ё ки пеши очам мерам ё саатик тамом дига масалан ҳеҷ ҷо ман намерам ҳеҷ кам нест гӯем ва ҳамин хона намешинам вақтҳое мешавад ки ҳамихел зиқ мешавад одам дилгир ҳеччи намефурад ҳеччи намехоҳӣ ҳамихел ҳолатҳо мешавад ва ҳамин рӯз ё ки ҳаво бошад ё ки масалан берун ҳаво гирифтагӣ ҳаво сери одам дилгир хелош ки хоб равад фақат деки ман хоб рафта натонистам барои он ки ман кор доштам ва ҳозир намедонам ки чӣ кор кунам ҳамихел гӯем масалан телевизор кушидаша телевизор намефурад тамошо кардан ҳамин интернетам ҳамихел намехоҳӣ масалан телефон ҳама видеои тамошо кардӣ дига намедонӣ ки чӣ кор кунӣ ҳеҷ интересе нест умуман гӯем ҳеччи намехоҳӣ ҳеҷ намефурад анамихелӣ ва ҳозир соат 5:30 ҳастай ман гуфтам ки хайр маҷбур ҳозир ягон кино мемонаму то ки масалан вақт гузарад хоб равем имрӯз имшаб кӯдакон намебиён ҳардуш кати момош ҳастанд нилуфар дарс рафтак сиёҳушам чӣ хеле ки гуфтам рафтак ва ҳардушон телефон кардам ҳозир нағз шитян ба мане ва мо салмон кати хонада дикасам шиштем шавҳарама интизор анамихел нависен дӯстони азиз ман чӣ пурсида бидам ки нависен ки ҳамихел ҳолатҳо шумода мешавад ва дар Россия худотон тоқа масалан чӣ кор мекунем чӣ кор кати машғул меша хай бисёриҳо мумкин нависанд ки ана мо уборка мекунем мерӯбем мешӯем мепазем вақт намерасад неки ман боварӣ дорам ани манам ҳамихел мешавад ки масалан дина ман уборка кардам руфтам шуштам пухтам вақт нарасидак мана имрӯз бошад ман ҳамихел рӯзе ки масалан авқот ҳаст хонаҳо ҷамъ кардагӣ руфтагӣ шуштагӣ ҳамихелӣ гӯем неки ҳамихел ғамгин ягон кино сериал хеле чизона мехоҳам тамошо кардан намефурад ҳечи намедонам имрӯз ҳамихели рӯз нависен дӯстони комментарияҳо беҳад кам ҳастанд комментариям мехонам ман умуман гирем манам хеле дӯстони азиз ман ҷода кино тамошо кардистам ин дуюм кино ҳастай рости гап кӯдако хонада нест ҳеҷ ка нест беҳад безеб оромӣ ҳамихел оромӣ безеб ки як салмон ҳастай салмонам хай бачаи спокойни ҳастам инҷа мультик мондаамшам мультик тамошо намекунад салмон умуман гӯем ҳамихел аҳвол шиштия ман хонада кино тамошо карда ва хостам ҳамин кати якбора хайру хуш кунам шумо кати бо пагоҳ мебинем кани чӣ гап мешавад пагоҳ пухту паз кардан дар кор ҳастай ва хонаи очамшон рафта алобда иншоалло бо пага ҳатман нишон медиҳам хайр дӯстони азиз дар паноҳи худо бошед ҳамеша худатонро эҳтиёт кунед хайр